дуруд мефиристам ба ҳамаи онҳое ки ин лаҳзаҳо ба мо пайвастанд, яъне ба Озодӣ видео, канали махсуси Радиои Озодӣ, то ин ки хабарҳои тозаро аз ман Шаҳлои Гулхоҷа бишнаванд. Ва чун ҳамеша дар соати 10 аз Прага ман шуморо ҳамроҳӣ мекунам. ҳоло дар ин ҷо соат 10:03 аст, дар Душанбе 1:03. хуб, биёед ҳамроҳ бо шумо бубинем ки чӣ хабарҳои тоза ҳаст то ҳол дар дасти мо. ва дар барномаи хабарӣ ки баъд аз 3 соат дигар тақдими шумо мешавад, мо кадом мавзӯъҳоро дунбол мекунем. муборизаамро идома медиҳам. Хайрулло Мирсаидов, хабарнигори тоҷик, мегӯяд боздошту ҳукми додгоҳ ӯро аз кораш бахусус ифшои мавридҳои фасоди молӣ боз намедорад. Додгоҳи вилояти Суғд рӯзи 22 август Мирсаидовро аз зиндон озод кард, вале ҳамзамон ба пардохти ҷарима муваззаф намуд. Хайрулло Мирсаидов мегӯяд ифшои фасодкорӣ вазифаи ҳар як хабарнигор аст ва ӯ ба кори журналистиаш идома медиҳад. хуб, ҳамкорони мо бо Хайрулло суҳбат доштанд ва дар барномаи хабарӣ шумо метавонед пораи аз суҳбати ӯро низ гӯш кунед. Симкорт беқадр шуда буд. Як масъули хадамоти алоқа мегӯяд бо боло бурдани қимати симкорт мехоҳанд қадри онҳоро бардоранд, то мардум ҳар рӯз симкорти худро иваз накунанд. тавре хабар дода будем, сар аз 1 сентябр нархи як симкорт дар Тоҷикистон 250 сомонӣ мешавад. тибқи маълумоте ки ба дасти мо расидааст, ҳоло пушти дарҳои ширкатҳои мобилӣ пур аз мардум аст ва онҳо кӯшиш доранд ки то 1 сентябр симкорт бихаранд ва ё симкортҳои зиёдатиашонро ба номи афроди дигар сабт намоянд. ширкатҳои мобилӣ аз ин маблағҳои ҳангуфти ғайриинтизор хушнуд нестанд. Онҳо аз он нигаронанд ки сол то сол гарон шудани хадамот ва акнун шадидан боло рафтани қимати симкорт муштариҳоро мегурезонад. ва дар ин авохир як вакили парлумони Тоҷикистон низ аз болоравии нархи симкорт дар Тоҷикистон изҳори нигаронӣ кард. дар Узбекистон барои ҷилавгирӣ аз хушунату эътирозҳои мардумӣ муллоҳоро тамрин медиҳанд. бори охир ин кишвари ҳамсояи Тоҷикистон 13 соли пеш шоҳиди нооромиҳои мардумӣ шуда буд. он замон ин исьён боиси марги садҳо нафар гардид. дар ин бора ҳам мо гузорише дорем ки пешниҳоди шумо мешавад. роҳи осонтар вале пурхатари ёфтани фарзанд қонунро намедонанд ва ё ноилоҷанд. дар ним соли равон даҳҳо нафарро дар Тоҷикистон барои хариду фурӯши кӯдакон боздошт карданд. чаро хонаводаҳо даст ба чунин ҷиноят мезананд? дар ҳамин бора мо дар барномаи хабарӣ бо тафсил суҳбат хоҳем кард. Кобул ҳам соҳиби хадамоти фармоиши таксӣ шудааст. ин хадамотро муштариён метавонанд тариқи телефонҳои мобилашон фармоиш медиҳанд. аммо соҳибони ширкати фармоиши таксӣ мегӯянд фаъолият кардан дар Кобул мушкилоти зиёд дорад. тафсилотро дар ин бора барои шумо баъд аз 3 соат дигар хоҳем гуфт. ва ҳамчунин дар барномаи имрӯзи хабарӣ барои шумо дар бораи як мураббии бокси тоҷик маълумот медиҳем ки барои нахустин бор дар таърихи Тоҷикистон унвони довари байналмилалии боксро соҳиб шудааст ва ҳақ дорад ки сабқатҳои муҳими ҷаҳониро доварӣ намояд. ӯ кист? дар барномаи хабарӣ бо ӯ ошно мешавед. моро баъд аз 3 соат дигар мунтазир бошед дар пахши зинда дар Озодӣ видео, канали махсуси Радиои Озодӣ дар YouTube ва ҳамин гуна дар сомонаи мо www.ozodi.org ки унҷо низ мо пайваста хабару гузоришҳои тозаро мегузорем. ва албатта тавре ҳам дар боло зикр кардам масъалае ки ҳоло бештари шумо корбарони азизи Радиои Озодиро нигарон кардааст, ин болоравии симкорт ҳаст ва ҳамкорони мо аз рӯзи аввали муайян шудани ё ки маълум шудани ин хабар ин мавзӯъро пайгирӣ доранд. ва тавре ҳам гуфтем ва бори дигарам таъкид мекунам, чун шумо борҳо аз мо мепурсед ки сабаби боло рафтани нархи симкарт аз 1 сентябр чи аст. хуб, мақомоте ки ин пешниҳодро ироа доштааст ба ҳукумат гуфтааст бо ин восита онҳо мехоҳанд аз терроризм ҷилавгирӣ кунанд. вале дар ҳамин ҳол бархе аз коршиносон мегӯянд ки онҳое ки террорист ҳастанд ва ин ки мехоҳанд амалҳои даҳшатафканиро истифода баранд, онҳо роҳат метавонанд бо ҳар арзише ки бошад симкорт бихаранд. албатта ин мавзӯъ хеле баҳсбарангез аст, чӣ дар ҷомеаи Тоҷикистон ва чӣ берун аз он дар миёни мардум сару садои зиёдро ба бор овардааст. ва шумо бинандаи азиз дар ин бора чӣ назар доред? ба мо бинависед. албатта шумо суроғаи моро медонед. дар вебсайти Радиои Озодӣ
рақами вайбер эмо ва вотсапи радиои озодӣ навишта шудааст. дар он ҷо ба мо тамос бигиред ва мо ҳатман кӯшиш мекунем ба суолҳои шумо посух бигӯем. ва тавре барои ман ҳоло ҳамкори мо ишора мекунад, шумо барои мо хеле зиёд шарҳҳо менависед. аз ҳар яки шумо сипос мегузарам ки шумо таваҷҷӯҳ доред ба ҳарфҳои мо ва бори дигар барои шумо дуруд мефиристам ва сипос мегӯям аз ҳамроҳиятон ва боварӣ дорам ки дар барномаи хабарӣ низ баъд аз 3 соат дигар моро танҳо намегузоред, чун ҳамаи кӯшишҳои мо барои шумо азизон аст. То мулоқот баъд аз 3 соати дигар.